салом алейкум бинандагони азиз. имрӯз 16 августи соли 2025. дар айни ҳол ҳозир мо дар дашти томину путхин, яъне ҳозир дар ин акс шумо дашти фатми мохак мегӯн ҳамина манзараҳошо дистодед. мана қаблан дар инҷо қариб ки ягон хона набуд. ҳозир зиёда аз 50 та хона бо мактабам ташкил шудагӣ. мана инҷа меҳмонҳо аз афғонистон, аз панҷакин, аз душанбе барои сайру гашт омаданд. мана ин болоам бинед, байни кӯҳҳо дасти одам гул. бобои шер гуфтаги одам ҳаминҷа гирифта об гузонда дарахтҳои зиёде шинондагӣ бо ободӣ шудааст. оянда ҳамин бинед заминҳо оста оста об ки расид, бевосита ҳама ҷо гулзор мешавад, ҷои кор мешавад. мардум дигар сафари расӣ камтар мекунанд. дар ҳаминҷа ҳама ризқу рӯзиши ёфта хӯрданаш мумкин аст. мана саломат бошед то 100 сола шавед.